салом ва моҳи шарифи рамазон муборак бошад. бинандагони меҳрубон, нашри навбатии сархати рӯйдодҳост тақдим аз Радиои Озодӣ. имрӯз 23 март аз идомаи ҷунбиши замин дар Тоҷикистон мегӯем. Владимир Путин талаб кард ки назорати муҳоҷирон пурзур карда шавад. сафири Амрико тоҷиконро ба моҳи Рамазон табрик гуфт ва Содир Ҷабборов ваъда додааст ки таъину нишонагузории хати марзро бо Тоҷикистон ба охир мерасонад. хабарҳои дигар низ ҳаст. сокинони деҳаи палдораки ноҳияи Масҷои Кӯҳӣ мегӯянд, то ҳанӯз ҷунбиши замин дар ин минтақа идома дорад. ба қавли онҳо, заминларзае ки шаби 23 март соати 1:07 ба амал омад, аксарияти манзилҳои ин деҳаро дар ҳолати садамавӣ қарор дода, теъдодеро барои зиндагӣ корношоям кардааст. ҳамчунин оғилхонаҳои мардум чапа шудаву чорвояшон ба ҳалокат расидааст. тибқи хабарҳои расида, раиси вилояти Суғд барои ошноӣ бо вазъ бо чархбол ба ин деҳа рафтааст. ҷунбиши замин ба деҳаҳои Ярм, Деҳи Сор, Деҳманора ва Пакшифи ноҳия низ осеби молӣ расондааст. зимнан аз минтақаи Рашт низ ҳамин ҳоло наворҳо ба дасти Радиои Озодӣ расид ки манзилҳои вайроншудаи сокинонро дар натиҷаи заминларзаи имшаба нишон медиҳад. аммо Кумитаи ҳолатҳои фавқулоддаи Тоҷикистон бо нашри хабар оиди заминҷунбии ахир исрор меварзад ки ин офати табиӣ дар ҳудуди кишвар ягон хисороти ҷониву моддӣ дар пай надошт. ба навиштаи Кумита, маркази заминларза 132 километр шимолу шарқ аз шаҳри Душанбе, 50 километр шимолу ғарб аз минтақаи Рашт ва 30 километр шимолу ғарб аз ноҳияи Масҷои Кӯҳӣ будааст. шиддати заминҷунбӣ дар маркази заминларза ки 6-7 километр шимол аз деҳаи палдораки ноҳияи Масҷо ҷой дошт, 5-6 балл, шаҳри Душанбе 3-4 балл, ноҳияи Масҷои Кӯҳӣ ва минтақаи Рашт 4-5 балл ва дар вилояти мухтори Кӯҳистони Бадахшон 2-3 баллро ташкил дод. бинандагони азиз, дар барномаи ахбор мо ба ин мавзӯъ бармегардем. сафири нави Амрико дар Душанбе бо нашри паёми видеои фарорасии моҳи Рамазонро ба мардуми Тоҷикистон табрик гуфтааст. паёми шодбошии Мануэл Микалер як рӯз пеш аз оғози моҳи Рамазон дар Тоҷикистон нашр шуд. шӯрои уламои марказии исломи Тоҷикистон ҳафтаи гузашта оғози моҳи Рамазонро 23 март эълон кард. Мануэл Микалер, сафири Иёлоти Муттаҳида, рӯзи 9 марти имсол эътимоднома супорд. ӯ дар ин мақом Ҷон Марк Помершаймро иваз кард. Амрико аз кишварҳоест ки солона миллионҳо доллар ба Тоҷикистон дар арсаҳои гуногун кӯмак мерасонад. дар гузашта Амрико аз маҳдудияти озодиҳои динӣ дар Тоҷикистон интиқод карда буд. президенти Русия хост назорати раванди муҳоҷират дар кишвараш пурзур карда шуда мақомоти дахлдор то 1 июл пешниҳодҳоро дар самти рушди сиёсати муҳоҷират ироя намоянд. Владимир Путин дар ин бора ҳафтаи ҷорӣ дар ҷаласаи васеи вазорати корҳои дохилии Русия ибрози назар кард. ӯ аз ҷумла таъкид намуд ки расмиёти маъмурӣ дар самти гирифтани шаҳрвандӣ ва иҷозатномаи кору зиндагӣ бояд сода ва рақамӣ карда шаванд, то барои ҳамафаҳмо бошад. дар ин ҷаласа Владимир Колокольцев, вазири корҳои дохилӣ, гуфт ки дар як соли гузашта дар манзилу ҷойҳои кори муҳоҷирон, сохтмонҳо, марказҳои савдо ва хидматрасонӣ наздики 300 000 рейд гузаронида шудааст. дар натиҷа теъдоди зиёди муҳоҷирони ғайриқонунӣ муайян шудаву депортии онҳо 2.5% зиёд гардид. аз ҷумла дар ин давра 11% қайди қалбакии шаҳрвандон ва 17% ҳодисаҳои ташкили муҳоҷирати ғайриқонунӣ сабт шудааст. Колокольцев афзуд, назорати риояи қонунҳои муҳоҷират ва санҷишҳоро идома хоҳанд дод. зимнан ахиран вазорати корҳои дохилӣ пешниҳоди баристи то ваколадор дар назди президенти Русия дар бораи то 3 сол дароз кардани муҳлати патентро тарафдорӣ кард. феълан иҷозатномаи кор танҳо барои 1 сол дода мешавад ва ба қавли Титов баъзан барои ҷамъовариву таҳияи ҳуҷҷатҳо то 20 рӯз лозим меояд. ҳамасола тақрибан 2 миллион муҳоҷир дар Русия иҷозатномаи кор ва ё патент мегиранд. Русия соли 2015 доштани патентро ҳатмӣ кардан, нархи онро ҳам ҳар сол баланд мебардорад. дӯстони кулли Тоҷикистон мегӯяд, соли гузашта 97 кас ба кишвар истирдод шуданд ки 18 нафари онҳоро ба ҷиноятҳои экстремистӣ ва террористӣ муттаҳам мекунанд. Юсуф Раҳмон зимни ҳисоботаш дар Маҷлиси Миллӣ гуфт, ин истирдодҳо дар заминаи ҳамкориҳои байналмилалӣ имконпазир шудааст. ӯ аз ҷумла афзуд, соли 2022 барои бастани 17 сомонаи ифротӣ, ҷилавгирӣ аз пахши онлайнии барномаи онҳо ва масдуд кардани 172 сомонаҳои хусусияти шаҳвонӣ дошта амрҳои дӯстонӣ ирсол шуд ки дар натиҷа
натиҷа саҳифаҳои мазкур комилан қатъ ва пахши барномаҳои таҳрикомез маҳдуд гардид. Ба гуфтаи Юсуф Раҳмон, омори ҷинояткорӣ дар соли гузашта асосан аз ҳисоби ҷиноятҳои дар солҳои пеш содир намудаи раҳбарон ва аъзои гурӯҳи муташаккили ҷиноӣ дар вилояти мухтори Кӯҳистони Бадахшон зиёд шудааст. Баъд аз тазоҳурот ва нооромиҳои моҳи майи соли 2022 дар вилояти мухтори Кӯҳистони Бадахшон ки бо марги 34 кас анҷомид, мақомоти интизомии Тоҷикистон садҳо нафар аз ҷумла даҳҳо фаъоли мадании бадахшониро дастгиру зиндонӣ намуданд. Созмонҳои ҳомии ҳуқуқи инсон аз ҳукумати Тоҷикистон хостанд ки таъқиби фаъолони бадахшонӣ ва наздикони онҳоро баҳс кунад. Президенти Қирғизистон Содир Ҷабборов дар як суханронияш бахшида ба Иди Наврӯз ваъда додааст ки таъину нишонагузории хатти марзро бо Тоҷикистон ба охир мерасонад. Ӯ 21 март сокинони Қирғизистонро ба ҷашн табрик гуфт. Содир Ҷабборов аз қирғизистониҳо даъват кард ки дар пасманзари ҳаводиси ҷорӣ дар ҷаҳон аз ҷумла задухӯрдҳои низомии сулҳу суботро дар кишвар ҳифз кунанд. Сарҳади Тоҷикистону Қирғизистон ки беш аз 300 километраш ҳанӯз таъину нишонагузорӣ нашудааст, солҳо боз манбаи низом миёни ду кишвар аст. Душанбе ва Бишкек ҳамеша аз ҳалли мушкил бо роҳи дипломатӣ таъкид мекунанд, вале ҳарчанд вақт ҷанҷолу тирандозӣ дар марз рух медиҳад. Ҳар ду тараф якдигарро ба сар задани муноқиша гунаҳгор мекунанд. Акнун дӯстони меҳрубон, фурсатест ки ба бозори асъори хориҷӣ дар Тоҷикистон нигоҳ андозем. Тибқи маълумоти Бонки Миллӣ, имрӯз 23 март қурби 1000 рубли русӣ 141 сомониву 50 дирам арзиш дорад. $1 10 сомониву 91 дирам ва 1 евро бошад 11 сомониву 77 дирам нархгузорӣ шудааст. қурби асъори нақд дар бонкҳои тиҷоратӣ ва сарофхонаҳо метавонад каме фарқ кунад. Бинандагони меҳрубон, бо хабаргузоришҳои бештар шуморо 4 соат баъд дар барномаи Ахбори Озодӣ мунтазир хоҳем буд. Ташаккур ки моро ҳамроҳӣ мекунед. Рӯзи хуш ва барори кор.